садамаи маргбори нақлиётӣ бо ширкати як мақомдори вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар ҳамин қитъаи роҳ рух додааст. ҳарчанд ҷойи ҳодисаро тоза карданд, аммо осори ин садама ҳанӯзам намоён аст. дар чанд метр дуртар аз ин макон нозирони бозрасии давлатии автомобилии ҳаракати мошинҳоро назорат мекунанд ва аз тафсилоти ин ҳодиса худдорӣ карданд. вале баъзе аз шоҳидони ҳодиса гуфтанд, шаб вақте ки ба ин ҷо омаданд, мусофирони мошинҳоро аз дохилашон мебароварданд. шаби 11 феврал дар наздикии корхонаи сементи Душанбе мошини Toyota Avalon ки Султонҷон Султонов, сардори шуъбаи кофткоби ҷиноии вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб савори он будааст, ба мошини Opel бархӯрдааст. дар ин садама ронанда ва ду мусофири мошини Opel ба ҳалокат расида, як нафари дигар дар ҳолати вазнин дар бемористон қарор дорад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар баёнияи расмӣ гуфт, майёри милиса Султонҷон Султонов боздошт шуда, мақомоти додситонӣ нисбати ӯ бо моддаи 212 кодекси ҷиноӣ парванда кушодааст. садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки мақомдорон ё фарзандони онҳо дар гузашта низ борҳо рух додааст. моҳи октябри соли гузашта Баҳром Азаматов, масъули бахши тақсими рақамҳои давлатӣ барои воситаҳои нақлиёт дар вилояти Соғд, ки дар як садамаи маргбор гунаҳгор дониста мешуд, аз мақомаш барканор шуд. дар садамаи дигари нақлиётӣ бо ширкати Ислом Анварзода, муовини пешини додситонии ноҳияи Фирдавсӣ, овозхони шинохта Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат расида буд. соли гузашта бар асари 1109 садамаи нақлиётӣ 376 шаҳрванд ба ҳалокат расиданд. аз ҷумла миёни фавтидагон 77 ноболиғ будааст. ҳамчунин 1263 нафар дар садамаҳои нақлиётӣ ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. дар миёни маъмултарин қонуншиканиҳо ҳаракат бо суръати баланд, риоя нашудани қоидаи ронандагӣ, мастӣ ва надоштани ҳуҷҷати ронандагӣ номбар мешаванд.